салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд навуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яка мошини фурӯшии мо Mercedes Benz E-класс мебошад ки соли барориш 1997, объеми мотор CV2, сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. Сесаниш тенҷа, газ, бензин ҳардаш кор мекунад, солона ҳуҷҷат дорад, алишам мешавад. Вариантҳоро мебинем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40,000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 296,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 07 18 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даям мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2010, объеми мотор DV5, сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. коробка 100%, мотор 100%, монитор Android. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. харидори аниқ занг занад. қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд. нархи мошин 100,000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 739,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 02 55 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеям мошини фурӯшимои BMW 5 Series мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотор DV8, сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. танировка документ 8 моҳи дигар дорад. мошин беҳтарин мошинае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 110,000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 813,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 22 18 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Nissan Kefiro мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотор D, сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин 100%, кузовш вапше задагӣ варид надорад. мотор 500%, нав вагонае. мошин задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 30,000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 222,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 08 88 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимо Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. мошин бе камбудиае, ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29500 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 218,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 08 15 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин як даст гаштагӣ, задагӣ пусидагӣ умуман надорад. мошин состояниш беҳтарин аст. срочно фурӯшӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 66,000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 488,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 11 50 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2004, объеми мотор D, сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин фулай, объем даве, автопилот, обогрев сидени, мултирул, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60,000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 443,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 33 69 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی مای تویوتا کمری می باشد که سال بارودیشش 2010 آبیوم موتور 25 سوزش فوریش بنزین коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои мошин футааст. Американ ка тоза мошин бениҳоят тоза мошин 4-5 моҳ танировка дорад. Бизнесо занг назанед, илтимос қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 125 000 сомонӣ ба рубли озирак гардонем 924 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 880 28 02 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.